Чӣ омад бар сари қавми мусалмон, ки гардид ҷамъшон ин тавр парешон? Чаро фомилҳо аз ҳам ҷудоянд? Чаро мардум ба ин ҳад бевафоянд? Чаро хоҳар зи хоҳар мегурезад, бародар бо бародар меситезад? Чаро духтар зи модар нанг дорад, падар бо бачаҳояш ҷанг дорад? Чаро меҳру муҳаббат кимиё шуд, рафоқатҳои дирина риё шуд? Барои ағниё ҳам лаззате нест, фақиронро ба ҷои иззате нест. Ба зоҳир хонаҳомон кохи шоҳ аст, дарунаш як ҷаҳон андӯҳу оҳ аст. Дару деворҳо кошиву санг аст, вале ҳар хона як майдони ҷанг аст. Зоҳиру беруни хонаамон хеле муҷаллал, мунаққаш ва зебо, вале мутаассифона дар даруни хона мебинем падар бо бача ҷанг дорад, бача бо падар ҷанг дорад, духтар бо модар ҷанг дорад, модар бо духтар ҷанг дорад, арӯс бо хушӯ ҷанг дорад, хушӯ бо арӯс ҷанг дорад, бародар бо бародар ҷанг дорад, хоҳар бо хоҳар ҷанг дорад. Ба зоҳир хонаҳомон кохи шоҳ аст, дарунаш як ҷаҳон андӯҳу оҳ аст. Дару деворҳо кошиву санг аст, вале ҳар хона як майдони ҷанг аст. Дигар аз базлу бахшишҳо асар нест, зи инсофу мурувватҳо хабар нест. Амӯҷон, холаҷон дигар нагӯем, барои марг ҳам дар орзуем. Яке ҳаҷ меравад соли ду-се бор, канораш хоҳараш нодору ночор. Яке бо суду амволи нузулӣ равад Макка ба умеди қабулӣ. Яке аз Карбалову Шом гӯяд, яке аз фахр бар ақвом гӯяд. Яке нозад ба мошину ба боғаш, яке бошад такаббур дар димоғаш. Яке вақте ба мошинаш савор аст, фақат мисли бути аз заҳри мор аст. Хулоса, вазъи таъриф надорем, ҳамагӣ бар хари шайтон саворем. Нараи такбир! Нараи такбир! Нараи такбир! Ҳамаи ин фасоду бебандуборӣ ва мутаассифона аз байн рафтани меҳру муҳаббату эътимод натиҷаи телевизион ва сериалҳо дар хонаводаи мусалмон ҳаст. Чӣ мо ту мусалмон бипазирем, чӣ напазирем, он тараф марбути ту мусалмон меша, вале бидонем, вазъият аз ин бадтар мешавад. Ҳанӯз ҳам фурсат дорем, вақт дорем, шанс дорем, ҷилави ин барномаҳои шумро бояд бигирем.